Ҳей, ман ҳозир мебинамша. Мара гуфта, ки тез замҷа биё, намедонам барои чӣ. Не, мада и бача маъқул нест. Братан, ганда ҳаяҷон даем, намедонам чӣ ҷавоб метиҳа саволи мада. О, бача мара нағз мебина. Ман хит кардистам, ки ман уже тайёр шудагием. Ман қатъи гап задам, мада маъқул нашуд. Хай, мебинем, чӣ мешавад. О, ина омад, омад. Ман рафтам, хай. Ман ҷунчархунам омад, майли, хай. Салом. Чӣ хелӣ? Ман гушнаем. А, рафтем. Ҳамқа гушнаем, ки одамо канӣ? Ин рӯз фақат барои мо кор мекунад иҷа. Ту чӣ, ҳамара куштӣ? Авқотҳои ҳамҷа мана ганда маъқулай. Дар ҷа чизои бомазза тайёр мекунам. Фикр мекунӣ, ки авқоти хонагиай. Опс, ту ба рақас партофтӣ, а? Метавонӣ аймара гирӣ, аймара бигӣ. Ма, не, не, ман мебардорам. Дар кор нест, аймара бигӣ. Чо кадестӣ? Чишмата кушо? Намехоҳам. Кушо. О, марам ганда хурсандум. Зани ман мешӣ? Не, не нагӯ, фақат. Ки хонангиҳо ҷанго мекунанд. Ман ҳо мегӯм. Не ке? Эй, мардум, гӯш кунед, розӣ шидак. Не, олӣ. Дод назан, дар ҷишка нест. Ман ҳо гуфтанӣ, не ке? Ман аллергия дорум бриллианда. Бешхӯй ҳо гуфтанӣ будум. Просто аллергия дорум. О, марам аллергия дорум. Барои ҳамин бо тилло тайёр кардам. О, а, окей. Медонӣ чӣ? Ман ҳо гуфтанӣ будум, лекин медонӣ чӣ? Ин кор, фикр мекунӣ, мехе нодуруст мешава. Мефаҳмӣ? Бояд музыка бояд боша. Музыка. Ман ай амрикои лотинӣ, медонӣ ку, музыка фиеста мо нағз мебинем. Мо бе музыка наметавонем, барои ҳавай намешава. Хафа наш. Porque cantando se alegran ciento los corazones. Ay, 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 canta y no llores, porque cantando se alegran cielito lindo los corazones. Окей, ман фаҳмидам. Ши, чи намехоҳӣ бишинӣ? Биши, биши, биши. Ҳама, ҳамаи шумо дар раҳмати калон. Бишин, нозӣ, просто бишин. Туда маъқул шудак? О, мана маъқул шид. Не ки ман ҳо намегӯм. Чунки парини пештарам артист буд. Ман намехоҳам хатогӣ пештара кунам. Место ту қачи байт мехондӣ? Вай туёда мехондак, ман боша рақс мекард. Барои ҳамин ман рақса нағз мебинам. Қаши, чи, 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 бесте, бесте. Ту зур рақс мекардай. Мада маъқул шид. Бесто, майра маҳкам кунам озӣ. Маъқул шид? Ту ҳама ин корҳоро ба рақас каисти, а? Хай, о? Барои ман ҳеҷ чизи муҳим нест. Ҳама ё дуюм дараҷа дар пеши ман. Рақс, шерхонӣ, ҳамаш. Муҳим як чиз. Ма охи. Оилаи ман. Ту бояд розигии ото очамо пурсӣ. Ман тараф фаҳмидам. Просто хонангиҳои мо розӣ набошанд, агар ман ҳеҷ кор карда наметавонам. Агар ҳо бугӯянд ку? Чӣ? Бачам, ман розӣ. Марам розиам. Духтари ман авқотҳои зур мекунад. Панҷ панҷаш тилло. Холаҷон, басш кун, агар гумаш кун. Ҳо. Духтарам розӣ шав. Асал? Рафтем худмо. Рафтем. Ото оча, раҳмати калон. Ото очаи ту нестам. Нағзтон мебинам. Чӣ хезуро на? Хай, ака, ҳо мегӣ? Не, не, не. Эй, бестоли? Чӣ гуфтӣ? Майдаи бадай. Сабаб шақалам бугӯ? Гӯш кун, ту бачаи нағзӣ. Не ки ман намехоҳам қатъи он кас будан. Ман мехоҳам қатъи худам бошам. Ман худма нағз мебинам, мехоҳам худам қатъи худам бошам. Мада агар монанд мебудӣ, ман фикр мекардам. Не. Баъди агар ҳам қадар корро духтаро розӣ нашаванд, агар зиқ нашавед. Ки бисёрай, духтар бисёрай. Ва раҳмат, ки то охир тамошо кардед, бачаҳо, лайк, подпискаро фаромӯш намекунем. Ва якбора пардем инстаграми канал, як-дута видеои нав партагим, фикр мекунем, ки маъқултон мешавад. Ва ягон саволи дигарам дошта бошед, дар онҷа метавонед бинависед ё ки ВКонтакте. Ссылкаҳо таги видеода. Бошед саломат, бачаҳо. Достанем до звезд, так это потому. Музыку любовь не отдам никому. Крики так и